салом дӯстони азиз ва салом ба касоне ки фанни физикаро дӯст медоранд ва мехоҳанд ҳал кардани масъаларо омӯзанд. мо дар наворҳои хеш аз китоби Римкевич, яъне маҷмӯаи масъалаҳо аз физика Римкевич, ин китоби Римкевич мебошад. аз ин китоб масъалаҳояшро ҳал менамоем, ҳам масъалаҳои осон ва ҳам мушкил. дар наворҳои аввал мо масъалаҳои осонашро дидан мегирем ва агар касе ки хоҳиш кард ки масъалаҳои мушкилтарашро ҳам бинед, мо онҳоро ҳам ҳал менамоем. ва албатта ин ба касоне ки барои олимпиадаҳо тайёрӣ дидани ҳастанд ё ин ки мехоҳанд ҳамин тавр дониши физикиашонро ба қувват карданӣ бошанд, ба онҳо ёрӣ мерасонанд ҳамин наворҳои мо. ва шурӯъ мекунем. дар ин навор бошад масъалаи 136 Римкевичро ҳал мекунем ки на он қадар масъалаи мушкил аст. масъалаи хеле ҳам осон мебошад. шарташ чунин аст: туби массааш 0,5 килограмм баъд аз зарба ки 0,2 сония давом кард соҳиби суръати 10 метр тақсими сония шуд. қувваи зарбаро ба ҳисоби миёна ёбед. масъалаи 136 аз китоби Римкевич. дода шудааст: туби массааш 0,5 килограмм баъд аз зарба ки 0,2 сония давом кард. зарба 0,2 сония давом кардааст, яъне т баробари 0,2 сония соҳиби суръати в баробари 10 метр тақсими сония мегардад. қувваи зарбаро ба ҳисоби миёна ёбед. қувваи зарба қувва F ёфта шавад. ҳал. албатта ин масъала аз мавзӯи қонуни дуюми Ньютон мебошад ва қонуни дуюми Ньютон F баробари M зарби A. инро аллакай дар мактаби миёна мо медонем ки қонуни дуюми Ньютон бо формулаи F баробари M зарби A ифода меёбад. F баробари M зарби A, вале ба мо масса дода шудааст ва А дода шудагӣ нест. шитоб ба мо дода нашудааст ва мо бояд ба воситаи суръат ва вақт шитобро ёбем. мо медонем ки ҳангоми зарба ба туб вай ором буд. суръати ибтидоияш баробари 0 аст. пас менависем V0 баробари 0, суръати ибтидоии туб баробари 0 аст. ва формулаи шитобро менависем A баробари V тарҳи V0 тақсими T. формулаи шитоб. акнун барои суръати ибтидоӣ баробари 0 будан шитоб баробар мешавад. дар ин ҷо вақте ки суръати ибтидоӣ ба 0 баробар бошад, пас мо менависем A баробари V тақсими T. тамом. ҳамин ифодаи A ро мо дар қонуни дуюми Ньютон мегузорем. мешавад F баробари M зарби, дар ҷои A менависем V тақсими T. тамом. акнун ба мо масса дода шудааст, суръат дода шудааст, вақт ҳам дода шудааст. бояд F ро ёбем. қиматҳои ададиро гузошта ҳисоб менамоем. масса 0,5 килограмм зарби суръат 10 метр тақсими сония ва вақт бошад 0,2 сония. 0,5 килограмм баробари 0,5 зарби 10 мешавад 5. 5 тақсими 0,2 мешавад ба фикрам 25. не 5 тақсими 0,2 500 тақсими 250.
کیلوگرم ضرب متر تقسیم 21 کвадрат میشود نیوتن. حاضر جوابش رو معاینه می‌نماییم. جوابش رو میسنجیم آیا درست است یا نه. 136. جواب 250 نیوتن. جواب این بود مسئله 136 از ریمکویچ. البته پادپیسیت کردن رو فراموش نمینمایم و کدام مسئله رو که از این کتاب ریمکویچ نمیفهمیم در کامنتاری ها می نویسیم.